Марамад 12,000 сомон ваз 21,012. Соли бароишаш 2004 мотори гушаши полицейская суишфоич бачо бензине. Дӯстони азиз, свети мошин свети беҳтари, свети баклаҷанский мегӯяд, чихир мегӯяд, свети беҳтарине. Мошинча мегӯяд системи зури ба чихӯлакҳои зур мондаги балоношам соз. Хадавоишам мегӯяд содай бачо, хадавой ва балоно мегӯяд 70% ҳастай. Бовар кунед, нигоҳ кунед чихи мошина хушрӯвакай дурӯшам 12,000 сомон. 2004 бачо, мошин транзитай. Фақат номер мегирӣ, не ки дӯстони азиз, мошин чӣ бигӯем, утилизатсия дорад, фақат ки документову танировкааш бучидагиай. Ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, дӯстони азиз, шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён, яъне ки Бухтари Пешина. Мошин молодёжни кадагӣ бачо, краскашам дар навор хай созай. 12,000 сомон бочо боргина арзандай. дӯстони азиз, чихи лекто танировка ҳуҷҷаташ бучидаги астай, транзитай. Мошин дар ноҳияи Кушониён 12,000 сомон. Боз муомила дорам, марамад занг заред, маълумоти пурраша аст худшон гиред.